Бинобар ин дар ҳадиси қудсӣ омадааст, ки Аллоҳ таоло мегӯяд, ки: «Эй бандагонам, агар аввалини шумо, яъне Одам алайҳиссалом, охиринатон, яъне он одаме, ки аз қиёмат пештар ба дунё меояду қиёмат мешавад, охирин одаме, ки ба дунё таваллуд мешавад, баъд аз он қиёмат қоим мешавад, аввалинатон ва охиринатон, инсукум ва ҷиннукум, инсонҳотон ва ҷинҳотон, كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا». Ҳамаи шумо агар мисли тақводортарин, парҳезгортарин марди рӯи дунё бошед. Кист ин одам? Ин одам ҳазрати пайғамбарамон Муҳаммад алайҳиссалоту вассалом ҳастанд. Қасам ба номи Аллоҳ таоло, ман олимтарини шумо ва тақводортарини шумо гуфтам. Аз ҳама марди ба тақво дар ин дунё ҳазрати Муҳаммад алайҳиссалоту вассалом. Агар ҳамаи шумо инсонҳою ҷинҳо мисли пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам бошед, ما زاد ذلك في ملكي شيئا, ин дар мулки ман чизеро зиёдатӣ намекунад. Бинобар ин фикр накунед, ки вақте ки шариат шуморо амр мекунад, ки закот барор, амр мекунад, ки намоз хон, ҳаҷ кун, ҳиҷоб кун, риш мон, ин ба фоидаи Аллоҳ таоло аст. Аллоҳ таоло беҳоҷат аст аз шумо ва аз тамоми олам беҳоҷат аст. Ва инчунин: يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك من ملكي شيئا. Эй бандагонам, агар аввалинатон ва охиринатон, инсонҳоятон ва ҷинҳоятон фоҷиртарин марди рӯи дунё, кофиртарин марди рӯи дунё ки бошад, мисли ҳамон бошед, ҳама кофир, ҳама бадбахту гунаҳгор бошед, ما نقص ذلك من ملكي شيئا, аз мулки ман чизеро кам намекунад. Аллоҳ таоло ба ибодати мо, ба амалҳои мо ҳоҷат надорад. Аллоҳ таоло Самад аст, беҳоҷат аст аз ҳама кас. На ҳамсар дорад, на фарзанд дорад, на шарик дорад, на зид дорад, на ёрдамчию маслиҳатгар дорад, на вазир дорад. Аллоҳ таоло аз ҳама чӣ пок аст. Аллоҳ таоло ягона аст ва ба ҳама кор қодир аст, ба ҳеҷ касе ниёз надорад, ҳоҷат надорад, جل جلاله وتقدست أسماؤه. Бинобар ин вақте ки фармонҳои Аллоҳ таолоро мебинед, шумо нодуруст таҳлил накунед. Ӯ барои фоидаи шумо ҳаст. Вақте ки манъ ки кард, ӯ бар зарари шумо аст. Агар хоҳед, иҷро кунед, таҷриба кунед зарарашро. Чӣ хеле ки Аллоҳ таоло мегӯяд, ки اعملوا ما شئتم, амал кунед ҳар чӣ ки мехоҳед, ба наздикӣ баъд ҳисобу китоб дорад.